роҳест ки Бадахшонро ба Душанбе мепайвандад. соли 1940 боз шудааст ва аз роҳҳои стратегии пурхатар ҳисоб мешавад. аз тариқи Кӯлоб 600 километр то Душанбе аст. бадахшониҳо ба сабаби гаронии чиптаи ҳавопаймо маҷбуранд ба Бадахшон бо мошин раванд ва то 15 соат ин масофаро тай мекунанд. гардишҳои хатарноки он сайёҳонро гоҳе аз сафар боз медорад. сангҳои ёдгории канори роҳ аз саҳнаҳои фоҷиабор дар ин макон ҳикоят доранд. ронандаҳои масири Душанбе Бадахшон роҳи мавзеи санги мармарро ки дар ноҳияи Дарвоз ҷойгир аст кӯтали бебарор меноманд. мошинои калони боркаш ки дар он поён истодаанд раи мошинои майдаро мегиранд ба сабабе ки мошинои гарм шуда ин подъёми баландро баромадан наметавонанд. ин гардиш ҳамагӣ 50-60 метрро ташкил дода барои мошинҳои боркаш мушкилгузар аст. ба ҳамин сабаб онро бебарор мегӯянд. дар ин қитъаи роҳ ҳамасола дасти кам 10 нақлиёти боркаш аз баландӣ ба поён сарозер мешавад ва талафоти ҷонию молӣ ба бор меорад. дар поёни роҳ истгоҳи бузурги мошинҳои борбар вуҷуд дорад ки техникаи харобшуда дар ин истгоҳ ҳафтаҳо таъмир мешаванд. ин мошинҳо асосан аз Чин ва Афғонистон ба минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон молу коло мебаранд. ва то раиси ҷумҳурам зимни сафари ахираш ба Бадахшон дар бораи ин роҳ таъкид кард ва гуфт ки бояд ин роҳ дар зудтарин фурсат таъмир шавад ва барои таъмири 1 километри ин роҳ $3.5 миллион зарур аст ва ҳоло ҳукумати кишвар дар ҷустуҷӯи лоиҳаи арзонтар аст то ин ки роҳ таъмин шавад. ما هر ماه مثلا سوموای میکنیم تیم مثلا دائما نالوگ میسپاریم خیلی مثلا میبینیم که مثلا کم اساسی وارش خرید ماشینا وقتی که سیر برای من هم به یک کاری نه نمین حالتان ده نمیشه با روزان ده همیشه بسیار گفتی که خیلی مشکلی کشی مردم یک 4 روز 5 روز نه مشکلی کشین. мошинҳо дар кӯтали бебарор тез вайрон мешаванд ва ронандаҳо ҳафтаҳо он ҷо мемонанд. қитъаи роҳи миёни деҳаҳои Курговаду Тоғмай ва Вишхарву ҷорфи ноҳияи Дарвоз дуввум маконест ки хатарнок дониста мешавад. тибқи нақша бояд дар ин роҳҳо туннел бунёд шавад ва ронандаҳо низ мегӯянд агар дар қисматҳои сангрези ин роҳ туннелҳо бунёд шаванд мошинҳо ба осонӣ ва сареътар метавонанд ба макон бирасанд.